дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ қимати маводи ғизоӣ дар Тоҷикистон 7% боло рафтааст. Ин рақамро раиси оҷонсии омори Тоҷикистон эълон кард, аммо далелу авомили афзоиши қиматҳоро тавзеҳ надод. молҳои озуқаворӣ дар моҳи январ июни соли 2022 7% ташкил дод афзоиш, молҳои ғайриозуқа 2.3% ва хизматрасонӣ пӯлакӣ ба аҳолӣ баръакс паст шуд 1.1% аз ҳисоби нархи арзиши сӯзишворӣ. ин дар ҳолест ки ба гуфтаи Бонки миллӣ дар нимаи аввали соли ҷорӣ қурби асъори аслии воридотӣ яъне доллари амрикоӣ дар Тоҷикистон 6.5% коҳиш ёфтааст. таҳлилгарон мегӯянд, афзоиши 7%-ии қимати маҳсулоти ғизоӣ воқеӣ нест, балки ин рақам хеле болотар аз омори расмӣ аст. ба гуфтаи таҳлилгарон, чанд авомил сабаби болоравии нархҳо дар бозорҳои Тоҷикистон шудааст. якум ин имрӯз ҷанге ки дар миёни Россияву Украина аст, албатта ки ба бозори мо таъсири худро мерасонад, чунки Россия ин шарики асосӣ ва стратегии Тоҷикистон мебошад. дуюм бошад монополия кардани баъзе аз соҳаҳои хоҷагии халқ, махсусан бозори истеъмолӣ мебошад. сеюм бошад ин рушд накардани истеҳсолоти ватанӣ, яъне мо бештар зиёда аз 60% маводи хӯрокаро аз дигар кишварҳо ворид мекунем ва пардохтҳои гумрукӣ, андозҳо, хароҷоти нақлиёт дигар ҳама ин ба нархи маҳсулот зам мешавад ва аз ин сабаб молу маҳсулот қимат мешавад нархаш. беш аз 1 сол аст ки аҳолӣ аз афзоиши босуръати маҳсулоти ниёзи аввалия гила доранд. онҳо мегӯянд тоҷирон дар бисёр маворид қиматҳоро ба таври сунъӣ боло мебаранд, зеро ба гуфтаи онҳо арзи аслии воридотӣ доллари амрикоӣ ба таври қобили мулоҳиза поин шудааст. ин иддаоро тоҷирон беасос медонанд ва борҳо таъкид карданд, ки болоравии нархҳо ба онҳо чандон бастагӣ надорад.